ассалому алайкум дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаҳои фурӯширо мекунем. Аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз Федератсияи Россия, аз шаҳри Исор. Ҳамаи ҳамин минтақаҳое ки гуфтем, аз ҳамин минтақаҳо хонаҳои фурӯшӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ва боз дӯстони азиз, дар охири навор як анонс дорем, як эълони бениҳоят хуб дорем. ба шумо умедворем маъқул мешавад. Барои ҳамин ҳатман то охира тамошо кунед ва ҳамон эълони охиронам ҳатман гӯш кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Бисёре бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта хати суратош, маълумотош ва номерои соҳибош пешниҳод мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. деҳаи Камонгаронда ҷойгир мебошад. 3 сотиқ замин аст ва 5 дар хона дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷат техпаспорт дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дорад. нархаш бошад 420 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат, 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дар деҳаи Камонгарони шаҳри Ваҳдат. дуюм хонаи фурӯшиам аз шаҳри Ваҳдат мебошад. дӯстони азиз, лекин аллакай аз назди бозори Стансия, кӯчаи Боқӣ Раҳимзода, рақами хона 3А мебошад. об барқ доимӣ аст, менависад соҳиби хона. хона расшуди 2 этаж сохтагӣ, боло монолит, лесинса аз даруни коридор. нархи ҳавлӣ 700 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ зан зада пурсон шавед. замини ҳавлӣ 2.5 сотиқ мебошад. дӯстони азиз, 3 дар хона ва коридор ва пешдолон ов даруни хонада ҳаст. якта падвали калони 3.5 ба 4 дорад, якта дигар 2 ба 2. дӯстони азиз, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. 2.5 сотиқ замин ва 3 дар хона назди бозори Стансия, шаҳри Ваҳдат. нархаш 700 000 сомонӣ. аз номи канали Дом TJ занг занед, пурсон шавед. сеюм хонаи фурӯшӣ имрӯза навормон. дӯстони азиз, ин хонаро дар навори пештараям пешниҳод кардаги будем, аммо нархаш хато рафт. дӯстони азиз, 950 000 рубл навистем, аммо дар асл 9.5 миллион рубли русӣ мебошад. узри зиёд. бо диққат гӯш кунед. хона дар 7 сотиқ замин ҷойгир аст. 1 сотиқи замин роҳ ҳисоб мешавад. хона аз 2 ошона иборат аст ва 168 метри мураббаъро дар бар мегирад. штукатурка дорад. перегородкаи якум этажаш тайёр мебошаду ва гирдаш забор дорад. нархаш 9.5 миллион рубли русӣ. ҳуҷҷатҳояш 100% ва дар Тоҷикистон ба хонаи этаж ё заминӣ ҳам алиш карда мешавад. хона қарор дорад дар Московская област, город Истра, деревня Новоселово. 5 дар хона дорад. дӯстони гиромӣ, марҳамат, аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия рақамҳои WhatsApp мебошад. рақамҳои Тоҷикистон рақамҳои дастӣ. барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз, 5 дар хона дорад. 5 хонаи калон, 2 санузел, даруношонда душам ҳаст. марҳамат. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. ҳуҷҷатоша худам карда метиҳам, менависад соҳиби хона. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 7 сотиқ замин, 5 дар хона дар шаҳри Истраи Московская област, 9.5 миллион рубли русӣ. занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Исор, деҳаи шуроби Искандар мебошад. дӯстони гиромӣ, 3 дар хона, 1 коридор, кондитсионер, термикс ва холодильник ҳаст. фақат дуроз зиндагӣ кӯ, менависад соҳиби хона.
об, барқ доимӣ, роҳи асфальти нав то назди ҳавлия, масҷид, мактаб, мағоза, дорухона, мойка ва ғайраҳо дар наздикии хона қарор доранд. Ҳамагӣ 200-250 метр аз хона. бинои дуошшонага мебошад. 3 дар хона ва 6 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, марҳамат, дар деҳаи шуроби Искандари шаҳри Ҳисор аз номи канали Дом Тиҷей занг занед, пурсон шавед. нархаш бошад 445 000 сомонӣ. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. ва охирон хонаи фурӯши имрӯзанавормон. ин хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе мебошад. дӯстони азиз, Зар Нисор аст. доми сари роҳ, пеши таксиҳои Ҳисор ва Турсунзода. тирезаҳои хонаам роҳи калонро нигоҳ мекунанд. дӯстони азиз, аз рӯи ҳуҷҷат, аз рӯи нақшаш як хонагаҳ аст. дута тиреза дорад, аммо масоҳаташ калон мебошад. 66 аз 10 4 метри квадратӣ, яъне метавонед ба ҳазур ба ду хонагаҳам табдил диҳед. масоҳати калон аст. дар 12 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, хона чӣ хеле мебинед маълум аст. коробка аст, аммо аҳамиятед ҳамаш бо ғишти пухтачиндагӣ. дар Зарнисор минтақаи беҳтарин, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. касе ки ин минтақаро медонад, прекрасно зиёдаш мефаҳмад. як чандта мактаб аст, чандта боғчаи кӯдакона аст, як дута не 3-4 таян ҳамашон, бозорча, ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. хулас минтақаи беҳтарин аст. нархаш 425 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. боз як чиз дигарро қариб фаромӯш мекардем. дӯстони азиз, имрӯз яъне рӯзи 19 июл соати 6 бегоҳ бо вақти душанбе як навори бениҳоят хубро пешкаши шумо мекунем. дӯстони азиз, дар он ҷо мо пешниҳоди шумо як навастройкаи беҳтаринро кардагем. сохтмонаш рафта истодааст. дар он ҷо нархи 1 метри квадратӣ бениҳоят арзон аст. аз 500 то 400 доллар мебошад. дӯстони азиз, боз ҳамон 400 долларашам 500 долларашам ҳамаш арзон мешавад. савдо дорад. ин просто нархи мебошад ки ширкати сохтмонӣ пешниҳод мекунад, аммо савдо мекунанд. аз 500 то 400 доллар сари 1 метри квадратӣ. бино дар назди роҳи мошингар ҷойгир мебошад. кредит ҳам метиҳанд. 50% пешпардохт мекунед, 50% дигаша ҳар моҳ споридан мегиред. хулас бениҳоят навори хуб омадагӣ аст. қариб 10 дақиқа аст. ҳамашро ба пурраги от идоқ қоидавӣ фаҳмондагӣ. барои ҳамин ҳатман баъди ҳамин навора ки тамошо карден, сразу гузарен ба навори навбатимон. номаш квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои квартираҳои фурӯшии арзон ва кредит дар навастройка. ҳамин гуна ном дорад. канал монда роед, вкладкаи видео дар ҳамон ҷо мебинед. дӯстони азиз, арзон ва кредит навистагӣ аст дар аблошкаш. то боздид, барори кор.